либосҳои миллӣ ва муосир барои кӯдакону наврасон, ҷавондухтарону ҷавонписарон бо ҳамин мазмун тадбири мазкур давоми чанд муддат дар шаҳру ноҳияҳо ва вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳои Суғду Хатлон ва шаҳри Душанбе идома дошт ва акнун имрӯз бо баргузории як ҳамоиши фарҳангии сатҳи баланд дар пойтахти кишвар шаҳри Душанбе ҷамъбаст гардид. Дар расми интиҳои тадбири фарҳангӣ муовини сарвазири Тоҷикистон Матлубахон Саториён, роҳбарияти кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар намояндагони кумитаву идора ва шаҳру ноҳияҳо иштирок намуданд. Қобил ба зикр аст ки фестивали ҷумҳуриявии садранги Чакан бо фарогирии тамоми манотиқи кишвар дар се давра шаҳрию ноҳиявӣ, вилоятӣ ва ҷумҳуриявӣ баргузор шуда, дар даври ниҳоӣ он ғолибони даврҳои қаблӣ иштирок намуданд. шомил шудани Чакан ба яке аз рӯйхатҳои бонуфузи ҷаҳонии ЮНЕСКО ин боз ҳам аз таърихи кӯҳан доштан, аз фарҳанги бою ғанӣ доштани миллати тоҷик шаҳодат медиҳад. ва ҳамин аст ки имрӯз бо ибтикороти кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар мақомотҳои давлатӣ фестивали ҷумҳуриявии садранги Чакан баргузор гардид. Мақсад аз баргузории чорабинии мазкур боз ҳам шинос намудани насли ҷавон, насли наврас бо фарҳанг, урфу одат, суннатҳои миллии ниёгони мо маҳсуб меёбад. мо бисёр шод аз он ҳастем ки дар инчунин фестивали зебову бошукӯҳ қарор дорему ҳамеша кӯшишу саъи онро мекунем ки яъне ҳамин урфу одатҳои хешро, яъне либоси миллии хешро пеш барем ва дар тамоми ҷаҳон онро муаррифӣ кунем. ҷавондухтарону ҷавонписарон ва бонуони зебои тоҷик дар ин барномаи дилнишини фарҳангии сару либоси тоҷикиро вобаста ба касбу кор ва мавсими сол бо ороишоти миллӣ тавассути ҳунари воло ва таронаву рақс манзури иштирокдорони фестивал намуданд. Дар фестивали ҷумҳуриявии садранги Чакан тарроҳону дузандагон ва эҷодкорону рассомон ҳунари волои худро дар 6 номинатсия: намоиши либоси қадимаи Чакан, либосҳои кӯдакона, либоси рӯзмарра, намоиши либосҳои идона ва либосҳои расмӣ пешниҳод намуданд. Рафти маросими имрӯзаро беҳтарин коршиносон назорат ва доварӣ намуда ба ғолибону ҷоизадорон тӯҳфаҳо тақдим карда шуд.